ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба ютуб канали Некрус шоу. раҳмат мегӯм барои дастгирии беҳтаринтон. навори навбатӣ аз мошинбозори шаҳри Бохтар. навора бо диққат то охирша тамошо бикунен, яктай лайка бизанен, касе меҳмонай дар канал подписатсия бикунен, мошинои мехостагитона дар комментария бинависен. ҳафтаи оянда насиб бошад мерем баҳришмо сёнка карда мегзорем. любителои Hyundai Elantra соли барориши соли 2017, объем мотор D, бензиния бензини, мошин вагонай, ҳуҷҷат ҳам кардагианша уже состояни беҳтарин. хай ин мошино дига ҳамаяму чира доранд. мошини 2017 4 электропакет. ина нигоҳ кинед. салони мошин тоза. мошинам чизои худаш латай, коробка автомат, монитори калон. ина состояние ҳозир пеша нишонтон метавонам бибинед. ина 2017 рақаму балои маълумоти бештар ина 88 35 35 95 занг мезанем, маълумоти пурра ай худаш мегирӣ кадом мида маъқул шид. нархи мошин 130 000 сомон бо савдо дорад. Lexus RX соли бароришаш соли 2007, мошин Америка 7.5 357 ай, мошин вагон, состояние беҳтарин, 4 балони нав, дискои ҳамо Lexus-овски. мошинча 4 электропакет дорад, коробкаш автомат, штатни ҳамо магнитофони худаш. мошинчаи зур 50% танировка, ҳамаи чӣ дорад. мақсад мошин нигоҳ кинед 140 000 сомон бо савдо дорад. рақамо барои маълумоти бештар дар намҷавози гап мезанем, чизаша нагуфтем, бо шумо худтон чӣ кинед. ин рақамо 919 06 63 33 занг мезанем, маълумоти бештар ихчон мегирӣ. 140 000 сомон тесям бо савдо мекунам. дӯстони азиз, и хеле шоҳҷоизаҳо қатӣ, иқа чиптаи кам қатӣ дига бозӣ нестай. шанси хитай айдас нате ба 350 рубли русӣ ё ин ки 45 сомони тоҷикӣ шанс дорӣ ки дар ҳамин бозӣ иштирок кунӣ ва насиби тақдири хита бисанҷӣ. гуфта намешавад, мумкин дар насиби тақдират миёяд Lexus RX 400 ё ки ина Mercedes E-класси дар кузуфи 211, Toyota Camry D 2011, Hyundai Grand Wairo 2012 сол, Lexus GS. ҳамаи мошино шоҳҷоизаам. беғарз аз ин мошино бо суми як мошини зури дигада конвертои пулӣ мондагем. рақамҳои WhatsApp Сбербанкмон дар болои ҳамин навор ҳастай. 921 43 534 Сбербанк дора ба номи Меҳроб Раҳмоналиевич. як дона чипта 350 сомони урусӣ 45 сомони тоҷикӣ мешавад. дӯстони азиз, 1000 сомони урусида 3 та чипта ҳам меяд. касе 10 чипта мегирад, як чиптаи дига падарка. количествои чиптаҳомон у қадар бисёр нестай. дар WhatsApp салом бинависед. ҳамҷа мақсад маълумоти ҳамин бозӣ ҳамаш меравад ки чанд та чипта дорад. любителои Hyundai Avante соли барориш соли 2009, сӯзишвориш бензин, объем моториш 1.6, коробка передача ҳозир мебинем. коробка передач автоматай, мошинча вагонай. дӯстони азиз, 4 электропакет дига ҳамаи чизакора дорад. нигоҳ кунед, тоза ҳакай. штатни магнитофони худаш, монитори худаш. нигоҳ кунед, состояни зур, экономични мошинои беҳтаринанд. харидӣ ҳай мекунӣ мегардӣ. ака нархи Hyundai Avantera чанд сом гуфте? 83 000 сомон бо савдо мешавад. солиш 2009. ҳозир рақамҳо барои маълумоти бештара шумода пешниҳод мекунем. ҳамин рақамҳоро мо немешавохӣ. ин ҳамин рақамҳоро да занг мезанед. ҳамин Hyundai Avantera 88 35 35 95. любителои Mercedes Sechka, як Mercedes Sechka ина зур ғалтидаги ҳам шаҳри Бохтар даромада. ина баҳри шумо пешниҳодш мекунем. соли бароришаш соли 1999, объем моториш чандай? 1.8, коробка передачи механик. чанд та электропакет дорад? 4 та электропакет. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат танировка дорад, кондитсионер лукам дорад, 4 та балони нав дорад, дискои ҳам рамашкаи Mercedes-овски беҳтарин состоянӣ. нигоҳ кунед, светш металлик, автозадаги ягон чӣ надорад. мошин бе расход ҳами харидиш мешини ҳай мекунӣ, ягон расходи зиёдӣ намекунӣ. инаи состоянии багажша нигоҳ кунед,
ягон ҷо задагӣ шакидагӣ надорад. Запаска дар ҷошай гази бензин. Инаи 4 та электропакет. Чихолои ҳамин зимистонаи зурай. Чӣ надорад? Пусидагӣ умуман надорад. Рули Е-класс задагиай. С-класс. 4 та электропакет на штатни приборой Мерседес сечки хидиш. Ина дӯстони азиз мошинча беҳад мошинча тоза хидам да уже маъқул шид. Нархи мошин та чанд сом гуфтести? 85000 сомон бо савдо дорад. Рақамота бугу ака ягон каса. Инами рақамота занг мезанед, чизаша нагуфтем, ай соҳиби мошин мепурсен. Маъқултон шид, мен мегирен. Комплектатсияи элегант. Инаи состояни мотори сечка нигоҳ кунед. Чӣ хел тоза ки шурӯъ кардагӣ, мошина ба дараҷаи зур нигоҳ кардагӣ я ҳодиса. Любителои мошинои намхали минивен. Toyota Valfart соли бароришаш соли 2009 дам шудагиай уже вагон фуромадагиай. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони нав. Мошинча гаррени мошинчаи зура. Ина видео пеш ама нишонтон метам. Нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед чӣ хел зур. Объёми мотораш 2.4. Мотораш да газ задагиан. Газ бензин кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Нигоҳ кунед. Состояние мультирул, монитор, коробка автомат. Инаи салонаш нигоҳ кунед. Салонаш чӣ хел зур. Инаи дарои кинаи ҷай ё электропривод доранд. Мақсад хичон автоматически ҳуй мешаванд. Нархи мошин та чанд сом гуфти ака? Ина бо хатон бибинем. 165,000 сомон бо савдо дорад. Рақамо барои маълумоти бештар гап заку ака рақамта. ҳамаша бугу 910 метонен ина муроҷиат кинен маълумоти бештар чизеша ки нагуфтем ай худи соҳиби мошин бигирен. Мақсад маъқултон шид таргаватса кинен қатиш чӣ кинен. Мошинчаи кишот ба роҳат беҳтарин. Любителои Toyota Corolla. Ина Toyota Corolla иде американка SK солаш 2010. Объём мотораш чанд ака? 1.8 люк кондиционер дорад. Коробкаш автомат. Коробка автомат. Дискои зур. 4 та балони хуб. Қати мошин. Инаи состояни ақибаш. Багаж ҳуяй. Багаж ё ҳуй ки ё маҳкам ки чисари ки. Инаи дуруни мошин нигоҳ кунед. Запаска ҳамаи чиш қоидави ягон ҷо пачақ ягон чи пусидагӣ надорад. Салони мошина нигоҳ мекунед. Салони мошин тоза 4 та электропакет и чизора и мошино ҳамаш доранд. Ина мультирул 4 та электропакет. Салонаш латайне ки состояниш соз. Коробка автомат, монитор ҳамаи чира дорад. Нархи чанд сом ака? Чанд сом? 95,000 сомон бо савдо дорад. Рақамота бугу ака? 919 31 25 25. Инами номерода занг мезанед, маълумоти бештар ай худи соҳиби мошин дарёфт мекунед. Маъқултон шид меоед. Мошина бори дига мебинед, муомила мекунед, ҳайш мекунед меред. Opel Astra-G. Любителои Opel Astra-G бо диққат чӣ кунед. Тамошо бикунед. Соли бароришаш чанд буд ака? 2001. Соли барориш 2001. Мотор 1.6 инжектор 4 форсунка. Моторои зури ҳами Astra-G дар ҳамён. Дискои ҳама Astra-G 4 та балон состояни миёнаи хуб. То охири сола ҳуҷҷати солонаву ҳуҷҷати танировка дорад. Нигоҳ кунед шумо. Биёед салонша мебинем. Салон ина чихолои хай болимени соз зур. Тозаакай мошин ягон хеле паҷала нестай гуфтиам гапо. 2 та электропакет, мультирул, коробка механик, штатни аму магнитофон, кондиционер ам доштай. Худи аму Astra-G. Ака нархи мошин та чанд сом гуфтӣ? 55,000 дорад. Нархи Astra-G 55,000 сомон бо муомила дорад. Рақамота бугу ака то ки ягон кас занг бизананд. Ҳамаша бугу. 334
89 89. این همین رقمو دا زنگ بزنین. چیزش که ما نگفتیم ایسوی ماشین میپرسین، معلومات بیشتر هم میگیرین. معقولتون شد میان ای پیش میبینین، با قطعش چق میکنین. بیتلوی تویوتا کارولا ایده سالی باروریش سالی 2010 یوروپای. ابیو موتورش چنده؟ ابیو موتور یک 6 коробка передач механикай 6 скоростай. дисковой простой дорад, баллоной нав дорад, калпакой зур. بیاین درون ماشین سالن ماشین هم میبینیم. 4 تا الکتروپاکت، مولتی رول، коробка механик 6 скоростай. هم штатный магнитофони Corolla хчай. ручник, салонш هم тозак шру. як мошидки даромадагӣ дар Тоҷикистон. як сола ба фикрам ҳуҷҷати таъинровкаи 50% дорад. нархи мошин та чанд сом гуфти ака? 110,000 сомон бо муомила дорад. рақамо табгу ака? 93 585 77 71. инами рақамо да занг мезанед, маълумоти бештар чизеша ки мо нагуфтем шумо ай соҳиби мошин мепурсен, маъқултон шид қатъи муомила мекунен, мегирен мошина. касе ки моторол мақсад сиров мекунад мехоҳанд нархоша бифаҳмад ки чанда. инами ду тайне моторол оварден шаҳри бухтарда ҳардаша савдо карден 13000 сомон аккумулятор қатиян. биёен як бор мебинем ради интерес ки ҳамё чӣ хелиян. инаи мақсад балон пешиш хеле приборш, инаи отсеки аккумуляторош ба як заряд 70 километр то 70 километр мегарданд. вазнбардорӣ ҳамё чанд қанд? 500 кило бора мевардоран мегарди. ина ду тай ҳар душ савдо шуда 13000 сомонӣ. уже ҳоппи када гирифтагианша. и хеле чизо қадавои бад буда. 13500 бо мега ина диди? 13500 мехичон мехестиян бо. ина касе да интерес ния хай чӣ мекунем? ё уже савдо шудагианд. мо ба ради интерес шумо да сёнка кардем ки шумо бибинем ки ҳам ё мақсад ки чанд сомониянд. 13500 ҳар душ савдо шуда.